Бардоро ки ижда доштен ан ҳамин рӯза мо гидата хеле ижда буд ҳамин корро накардем ва бисёри бардор дар WhatsApp мо занг мезананд ва мепурсанд ан ҳамин чира шарикакҳои зарди магазини Realfon. Бардоро азиз чӣ хеле дестен шарикакҳои зард бо обрадан дар магазини Realfon барои шуморо ташкил кардем. Чӣ хеле дестен подаркҳомо наушникҳои беспроводной, колонка, массажёри 4x1, повербанк ва мошинка. Ҳар як чизе ҳаст ки дар инҷа имина шумо дар кория ва ҳар як бардори мусофир масалан ҳамин издор дар корҳои рӯзмаррашон истифода мебаранд. Ва мо хостем ки ҳамин намуд подаркҳоро рамонем. Если агар дигар намуд подаркаро шумо хоҳиш карда бошед ё ки интизор дошта бошед дар комментария нависед, ҳатман барои шуморо ҳамон намуд подаркҳоро ташкил мекунем. Ва шарти бозии чиай? Мебиёед магазини Realfon любой намуди телефонро харидор мекунӣ. Ина марҳамат, любой намуди телефонро дар инҷа порядка карда мондагем. Мебиёи гирон мекунӣ, любой чиро мебинӣ, кадомеш ки мақбул учид, ҳамон телефончака меу ки оператор ё ки продавец ҳамон телефон я табдаша айдри шарикаго чӣ кор мекунӣ? Масалан як подаркаро вибр мекунӣ, чизе ки бурояд. Ва иҷара боша гидата таги 200 та уна подаркай, кадомеше ки вибр карди ҳамон насибу dabroman худохоҳ подаркаша мегирӣ мерай. Ва ногуфта намонад ки дар байни янем қадар подарка ки дар байни 100 дона шарик дата дига телефон аста. Мисол 98 та подарка бошад, дата дига бошад телефонай. Ихтиёр масалан насиби касе да бурояд. Касе ки телефон мехарад, эҳтимолияти бурд кардани ана ҳамин дата телефона дорад. Ини телефон бошад дар магазин мо нархш 7500 рублай. M15 Pro Max ва иш боша M16 Pro Max ки нархш 9000 рубл дани момент дар магазини Realfon. Барои заказ ранги ҳамавақта рақамҳо дар рӯи экран метавонед ки муроҷиат кунед. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои ҳам Россия ва ҳам Тоҷикистон дорем. Маълумоти муфассалтар дар рақамҳои WhatsApp рӯи кории мо анами WhatsApp буда. Агар ки нарх наморо полни фаҳмидан хоҳед, дар Telegram канал мо муроҷиат карданатон мумкин аст. Марҳамат, магазини Realfon шуморо интизор аст.